дар вақтҳои пеш мардуми мо ҳама ё чизҳоеро ки медиданд мегуфтанд ин ҷин аст ё ин ки аҷина. лек дӯстон, ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатоварӣ омода сохтам ки баъд аз тамошо карданашон дар ҳақиқат дар ҳайрат меафтед. аммо пеш аз сар кардани ролик дӯстон, ба канали мо обуна мешавем, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. ин видеоро дӯстон, як мард дар хонаи худаш ба навор гирифтааст. ин мард худаш мегӯяд ки шаб дар хона будам ва аз боло овози ду кӯдак баромад ва ин мард аз ҷояш хеста камераро гирифта ба ҳуҷраи духтараш медарояд. ва дӯстон, худатон бинед ки дар ин ҷо чӣ гап шуда истодааст. соҳиби ин ролик вақте ки роликро дар сайтҳои интернетӣ паҳн мекунад, дар описанияи ҳамин ролик менависад ки дар ин хона дар ҳақиқат чизе ҳаст. аммо ин мард пеш фикр мекард ки духтараш худ ба худ гап зада истодааст, лек ин хел набудааст. бисёре аз одамҳо оиди ин ролик комментарияи худро гузоштанд ва гуфтанд ки дар ин хона шояд дар вақтҳои пеш ягон тифлак мурда бошад, барои ҳамин рӯҳаш дар ин ҷо аст. ин видеоро бошад дӯстон, якчанд ҷавон дар хонае ки аллакай соҳиб надорад, дар он ҷо ба навор гирифтанд. ин ҷавонҳо шабро мунтазир мешаванд ва ба ин хона меоянд ва мехоҳанд ки чизи ғайриоддиеро ба навор гиранд. лек вақте ки онҳо ба ин ҷо меоянд, дар ин ҷо садоҳои ҳар гуна мебаромад ва баъд аз якчанд сония як чизи хелом аҷиб дар як муддати кӯтоҳакак ба онҳо ҳамла мекунад. Something shut the door. Something shut the door. Constance. Constance, the door. Shit. The door, Constance. Jesse's daughter came back a dick. Alright, Uncle Jimmy, we've been... Don't move. баъд аз оне ки ин роликро дар сайтҳои интернетӣ гузоштанд, бисёр аз одамҳо мегӯянд ки ин фейк аст, лек одамоне пайдо мешаванд ки мегӯянд дар ҳақиқат инҳо ҷинро ба навор гирифтаанд. ин видеоро бошад дӯстон, якчанд ноболиғҳо дар як больницаи кӯҳна ба навор мегиранд. вақте ки онҳо ба ин ҷо меоянд, дар аввал ягон чизро пай намебаранд ва баъд аз якчанд сонияи оператори онҳо як чизи хелом ғайриоддиро дар оинаҳои ин ҷо мебинад ва баъд аз ин сахт метарсад.いやいやいや、違う違う違う。ふざけてんの？いや、俺前来た時なかったんだ、本当に。ふざけてんの？いやいや、ちょっと本当。意味が分かんないし、わざわざあんなもん用意して。いや、でも俺じゃないんだ。意味が分かんないし。いや、本当ごめんって。やばいやばい。вақте ки ин ҷавон дар оина ин чизи ғайриоддиро ҳамроҳи рафиқаш мебинад, ба қафо гашта мегурезад. аммо вақте ки ӯ гурехта истодааст, ба ӯ як чизи хелом аҷиб ҳамла мекунад ва дар ин вақт ин ҷавон аз ҳуш меравад ва вақте ки ба ҳуш меояд, аллакай дар кӯча буд, вале ҳар он чизе ки аз ӯ мепурсиданд мегуфт ёд надорам ва ролики худашро ба худи ӯ нишон доданд ва ӯ гуфт агар ин ролик намебуд, ман инро ба ёдам намеовардам. дар ин ролик бошад дӯстон, якчанд ҷавонҳо мехоҳанд ки бо дӯскаи аиҷа бозӣ кунанд, лек дар ин ҷо чизе рухато мекунанд ки
عاقبتش کار خوب ندارد. بینید دوستان که بعد از یک چند ثانیه یکی از آنها گویا اینکه در درونش چیزی در آمده باشد دستی همراهش را قپیده از موهایش میکشد و بینید که خودش چگونه رفتار میکند. وقتی که این رولینگ رو در سایت‌های اینترنتی میپرتایند، کامنتاتورها میگویند که این دخترها از دیگر دنیا جین را به نزد خودشان فریاد کردند و این جین به یکی از این دخترها در آمد و از تنه او برآمدنش دیگر غیر امکان است. و با همین ویدیو رولینگ امروزی ما به انجام رسید دوستان. باقی در پناه الله.